Салом дӯстон, дар ин видео мо аз бозии Pocket Tank Battle пул мегирем, пул мегузаронем дар кашлоки Payer, яъне чӣ хел пули коркардагимона мо аз ҳамин бозӣ бигирем. Ва барои ин мо визра ва зер мекунем ва дар ин ҷо ҳозир кашлокҳои мо пайдо мешавад. Чанд омуд кашлокай, кадом кашлокеша ки шумо доред метавонед дар ҳамон пултона бигиред. Ва ма ина бо визра буромад, визра ва як бори дигар зер мекунем ва дар ин ҷо ина кашлокҳо буромад, PayPal, мисол Payer, Trace, мисол ман кашлоки Payer дорам, Payer-ам интихоб мекунам ва дар ин ҷо ин мисол 10700 сент, ман 13000 кор кардагиам, 13000 мегирем, $1 ва бо визра нав зер мекунем ва дар ин ҷо аввал мо менависем коди ҳамон кашлоки Payer-мона ва визра нава зер мекунем ва ҳамин тангоҳо ба пул алиш мешаванд. Ина 13000-аш $1 мешавад ва визра наве ки зер кардем мегузарад дар шоки мо. Ва ина ман гузарондам, окейра зер мекунем ва мо ждат мекунем. Ина соат ҳозир 16:47. Окейра зер мекунем ва мебинем ва ждат мекунем то вақте ки гузаштак. Ва ина ман пула гузарондам, дар шотам 9 танга мондагиай ва мо мебинем ки баъди чанд қадар пулу дар мисол кашлоки Payer-и мо мегузарад. Баъди чанд қадар бо ман видео мекунам, бо шумода нишон медиҳам. Ина ҳозир дар баланси ман 15 рублай, баланси доллари ман ина якум дастудагиай, надорад доллар. Ва ина кашлоки Payer-и ман дар $1 гузаштак ва чорум ина кашлоки Payer $1 гузаштак. Числаи чорум 2023 соати 6:25 дар шоки ман гузаштак. Ва ина баланси ман $1.18 шидак. Ина $1 ва ина рубл боша 15 рубл 97 копейки пеш будак. ва ҳамин бозии пул мегузаронад, метавонед бозӣ кунед. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.